Я у тебя паспорт брал? Нет. Кто у тебя паспорт брал? Бисёртарш тоҷикои хидмонаи ки ай регистрация бисёраш кидад. Как зовут? Как зовут? Камолов Салохиддин. И автопул там этим надо, значит, два мошенника, вая бувар кадан дар кор нест. Клянусь своей родной матери. Я клясться никогда не буду. Движение хатам сума брат, хона хатам зиндагӣ дори. Конечно, конечно. Бензин дорад. Ман 6 фарзанд дорам бача. 6 чанд зан дори? 2 зан дорам. Красавчик, суннат пайғамбар чанд та? 4 та. 4 та. 4 та. Мегири охи 4 та. А чи тарсидаги? Кадомиш? Чи коре намеша набиёян якумис Москва. Ёки омадан бо шавҳарошон биёян. Ёки омадан шавҳари ҳалоли ҳамун худаш кати биёян. Сарзамин рӯз дар вазъияте ҳастае ки наметавона ҳама давҷо зиндагишон пеш биро. Мақсад ва ё маҷбурам биёянд. Ҳамин личности бача да ба фикри. Ба фикри ма биё як орос. Ҳамира бутони бир партовам шад. Мабодо расина қаддана турмат кардан. 6 фарзанди 2 зане ки чӣ мешавад? Маро чикёл ба мегам била нахо мардакош инан ғайбати занакора кинан била шағолас бисёр ай хонашо умара. Какой второй этап? Тут, блядь, столько домов всегда тоже. Барои бачаҳои кӯча ин корро вообще съёмка карданаш дуруст нест. Не бест охи, инҷа гапа бародарҷон. Барои чӣ маҳз номи Коля тоҷика лақаб гирифтӣ ва барои чӣ ранг намуд ранги тоҷикоай? Ана инҷа шарос гуфти ранги тоҷикоям тоҷики настоящий ман бо он гуфт намитии гуфта. Всех приветствую, друзья, ассаламу алейкум. Рады сообщить вам, что теперь телефоны вы можете купить в центрах Мосмобайл. И не имеет значения, где вы, в России или в странах СНГ. Телефоны мы вам доставим. Друзья, мы вас всех ждем в Мосмобайле. Достон, ассаламу алейкум. Имрӯз интервью дорем, суҳбат дорем бо яке аз фарзандҳои бигем дастоини миллати тоҷик, фарзандҳои сазовори миллати тоҷик. Хусусан ман аввалин видеоҳои Комрона, номи ҳақиқи Комрона, правильно? Бале. Аввалин видеоҳои Коля Таҷика дидам, дар ҳайрат будам ман. Клянусь своей родной матери. Я клясться никогда не буду. И человек нормальный, особенно мусульманин, никогда не клянется. Особенно мусульмане не кидают, запомни раз навсегда. Я никого не кидал. Что ты мне предъявляешь опять? Смотри, Андрей. Ва якумин фикри дар сари мамад парвардигоро сафи намехали шербачаҳои зиёд кунад. 1 та не, 2 та не, 3 та не, 10 та, 20 та шаванд намехали. Я у тебя паспорт брал? Нет. Кто у тебя паспорт брал? Ну тут Как зовут? Как зовут? Как зовут? Камолов Салохиддин. Бригадир Вот мы их сейчас будем ждать. Хизмати халқи тоҷик бошанд ва ҳамин кори мекардагишон ҳамин 1 тинам, 2 тинам нону намаки мехӯрдагишон ҳалол будо. Салому алейкум бачаҳочон. Чӣ хел Коляҷон? Шукри Аллоҳ. Салому алейкум бародаро. Салому алейкум подписчикои канали Баҳриддин Ҷалолов. Салому алейкум подписчикои Коля Тоҷик. Коля, барои чӣ маҳз ту ҳамин раҳа интихоб кардӣ ва дар ҳаётат ягон проблема нест? аз тарафи кормандои ҳуқуқ, аз тарафи кормандои ҳуқуқи Федератсияи Русия? аз тарафи кормандои ҳуқуқ ягон претензия нестае. ана мақсад ҳозираш дар худо шикр ягон кас ягон претензия накардаем. мақсад мо дар раи хидмон рост рафтаистем, ягон кас дар кор нагирифтем. чиста ба кори хидмон масъулем, ҳеҷ камора кор нагирифтем. мақсад ҳозираш дар 100%. барои чӣ мақсад ҳамин раҳат пеш гирифтӣ? барое ки мебинам мақсад хидмам рости гап 2010 сол боша, худоҷон хато накунам, дар ёдам нест точнаш, кида чидагим, хӯрдагим, дар ҳамин стройка кор кардагим, кидат хӯрдагим. мақсад ҳамин қавмнигӣ кардагим, 15 рӯз зиёд кор кардаги нестам. короче ҳамин бо 10 рӯз гуфтан ки 1 ҳафта кор мекунӣ, 1 ҳафта ба 1 ҳафта ойлик метиҳад. 1 ҳафта кор кардам, ойлик надодан, 1000 сомӣ додан ҳар як одам да, чиста барои питани пулӣ. ҳайрон шудам, ман гуфтам чӣ хел ойлик бояд 1 ҳафта ина. ки гуфт шеф неста, гу рафтага Германия рафтага. бо ҳам хиҷдат кардем, 1 ҳафта дига иста гуфт мебиём. дуюм ҳафта шуд, то есть гуфтам ку 15 рӯз. дуюм ҳафта шуд, 14 рӯз уже. ки ҳоли шеф ай Германия наомада, 3 ҳафта мебиём. ман гуфтам ман кор намекунам, короче кай ки шеф бия ба кор мекунам. гуфтам мақсад ҳамин чиз ман дар ҳамун 2010 сол маъқул шуда буд. ҳамин хислати хидм, короче дар хидм мисол фикр накардам ки дар берун мемонам, фикр накардам гушна мемонам, фикр накардам ташна мемонам. ҳамин фикр кардам ки бесто ман бояд
сабр кунам, аввал пули кор кардаги ман бигирам, баъд ҳаққи хидматдонам, баъд далши кор кунам. Раваки мада вообще натяй да гапш ҷавоб нагуфт. Мақсад ози ҳами тоҷикои моро мегӯянд ки панҷа буди денги мегӯянд издат мекунам. Мегум чанд қашид изда дора, мега 4 моҳ. То есть 4 моҳ ҳеҷ хурда олик нест. Олик нест, ҳам хай агонҷо бо меҷуман сера, чтобы ки вообще нол нашаванд. Не, бо кор мекунанд далши ки ҳами мақсад нол нашаванд. Ҳами пеш накунанд, шона хай ҷумидан мегиранд бечора. Ай сабаби ки ваъда мекунанд, намега ки мисол намега ки мисол ман пулта наметима, чтобы одам набиёра ба сарша, чтобы ягонҷо нарава гав назана, чиста мега метима. Коля, ман ҳами як девиз дорам раҷон худам, барои ма конфликт кардан қати тоҷик западлоа. Западлоа барои ма қати тоҷик конфликт кардан ки охирон бор ва аввалин бор дар 10 соли охир якумин бор конфликти ма қати тоҷик шуд. Мисол конфликт чиқар рӯпарӯ мешику. Хейтиро, буздилако, шағолое ки алеви канал менависанд мисоли гап дил гурда надон раги ма бори раги ту бори мисоли гап рӯи рост гам мезанем ку ягон чиз скриват намекунем мисоли гап. Ага ям каси чун гуфт мисоли гап бояд ҳамчун мар да гапои хумо ответ додатонем. Ана беғарз аухали да аэропорт гапум гуре хат тоҷики хумо хати да очилат просто. Барои ҳама барои ма западло қати тоҷик спорит кардан, қати тоҷик конфликт кардан, ма барои худам я приоритет мондагим ку западло барои ма. Ту мисоли гап چی خیلی دام خالی کنفلیکتو میریم میسوری گپ علامت میکنه چی خیلی میشنم میسوری گپ باشه که بسیار وقت کیدات میکنن در ویدیو توجیکوان میسوری گپ هستن ها دیگه میلاتو اما این عدل نیما پروس بود سوال میتیم تا میسوری قید توجیکو کنفلیکت داره توجیک کیدات کرده برای چی کی برادر دیگه میلاتو را کیدات کردن نمیتونم مقصد میدونن که این توجیک میسول یا خیلیش نه اومدگه ای جورا نمیدونن فهمیدی روز پیش همی اومدگه چیست همون انسان در دویریت کردن اومدگه به همون خاطر و شخصا نمی هسته بچه‌ای که باوری میکنن پروستا دوشی باوری میکنن میگم با کدام خاطر باوری کردی میگم با خاطر توجیک بودنش با خاطر مسلمان بودنش به همین سبب بوی میتونن مقصد که باور میکنن زود باورن خلق خدمت то, что ты меги нашод хати тоҷик, и уже хатоя братан. Барои чӣ ки ҳастай тоҷикои шерои нар дастои низ ҳастай натури шағоли намешидан ёсам ҳастай. И айлеви аккаунто ягон гапои лишни менависанд. Чидар кунам ин гапо? Вақте ки номеро та менависи ки занг зан, уже дига занг намезанам. Чидар кунам ин гапо? Коля, бисёр вақт мардуми худро ки дад мекунанд? بسیار وقت مردم خودمون توجیکای خودمون کما قفقازی که هستن ای توجیک خودمون در بیشتر نیست ما فکر شخصی ما که ما فکر شخصی ما فکر اپتی ما اری تجربه کوری ما بیشترش توجیکای خودمون هایی که ای رجیستراسیون بیشترش کی داد میکنن ای رجیستراسیون که 5000 روبل میگیرن توی صاحب خانه 1000 روبل میتونن یا که 500 روبل یا که 10000 نیواژ نوای صاحب خانه وای کسی که میتونه یا уже کسی که میتونه مقصد میگیرن اون بیچاره میره پاتنت سپردن نمیتونه پاتنت هم سپاره پولش هم میگیرن بود پاتنت آیدا اونجا رسم میکنه میمونه کلا بسیار خمیش تو آری نفهمایی میشه میسوری که بعد دیگه نمیفهمن یا که نسان دل هست خیلی که توجیک اخلاق کیداد میکنن میسوری که کلانتر است که میسوری که توجیک کیداد میکنن با همین سال توجیک میسوری که در مومنت میمونه که هم پررابای میسوری که هم میسوری که در تک دستش دیگه توجیکان سیتواسیون خیروی در میگه نه خورشید برای ما میسوری که کوریگار دارم میسوری که چای خانه بسیار همون سوداش داگی نیست سوداش داگی نیست سون نیست ایگو بتا میسولیگا ما همین سوال نمیتونم спокойно جواب گفتم مقصد همین روز کار نشد این مرد قطعی و договор کرده правильно این روز نشده باشه یا روز پیشش دیگه 30,000 кисажда задагия фамилии вай джебш да астай короче бояд коригара заплатить кинам братан факт то что ты обещат кадаги рузи кори 10,000 то бояд 10,000 а ты вай кор меша намеша барои чи ты да я роз пеш хорошо шуда буд ты 10,000 буд 5,000 надода будӣ шона ку мисол ки рузи сахти ты да вай бо дастгирит кинам фамилии мақсад مثلا که وقتی پرراب شدی وقتی грубо говоря лидер شدی باید تو соответствовать کنه کوروی تو باید
камаш да запас дошта боши дар кисат ки то ҳамуро то бояд обеспечиват кардатони то ҳами ҷоша бояд расчёт бигирӣ ки ҳама одам гишна намона ташна намона дар берун намона и якум ответственный кори тоя то бояд ҳамуҷа то должен ҳамуҷа то бояд руководитель то бояд ҳамуро нигоҳ кунӣ бояд обеспечиват кунӣ бояд семьяи вай обеспечиват кунӣ вай ту гуфта омадагия мақсад то есть как прораб ба ман мегум барои чӣ мардуми мо бисёртар ҳамин кора мекунанд барои чӣ именно мардуми мо ҳамин чиз бисёртар чӣ сабабаш дар чия ба фикри то сабабаш дар авае ки роҳи кора ёфтагиан фаҳмиди бачаёча роҳи кори ай ҳама осонаш ҳами як бародара кидат кардан дар кор неста ту ягон рави ягон ҷо кор кунӣ рави ягон ҷо ягон криша тоза кунӣ ё ягон ҷора ремонт кунӣ ягон ҷора устогӣ кунӣ ё ягон бозор дар савдо кунӣ соати 4 саҳар хези این کارو تو در معقول نیسته تو میتونی مقصد همین رو پیش ببری یا کسا فریب کنی یا کسا دروغ بکنی پولش بخری مقصد الان وایش که مثال میان کارو با کلام میگیرن مثال کار میبرنشون کار میکنن کار جزیر میکنن و پولشون نمیتونن و میگن پولی مرابطه میگن کار جزیر کدگی بعد میشن سپورت میکنن یوش خیلی میشن مثلا آدم های کاریگرایی که کسیک میکنن همه خیلی اسمون коригаро ки касяк мекунанд братан ва ё бояд соответствовать кунанд опять же дар касяки хичон бояд ҷавобгӯ бошанд бачаёча якумш ки ин ҳами кора ин ҳами ман қабул намекунам агар ман прораби ҳами корхона бошам ё ки чӣ бошам ҳамира қабул намекунам барои чӣ ки ман дар хиш наомад ҳами кор мисол то што касяк кардага и бояд ҳами наметонам ҳами кора мегӯ ман намекунам лучше ҳами плиткаи зада ё ки ҳами мақсад стяжка ё ки шпаклёвкара карда наметонам значит ман бояд накунам ҳами кора фикри шахсӣ ман ки мақсад ай опити ман бисёр чизо омӯхтагиам ба худо ҳами опит и дуруғае ки мисол бихонӣ чӣ қас зур ёд мегирӣ ё ки нахонӣ хали хондан бениҳоят чизи хубае леки ҳамавақт калаи шахсияти худат кати бояд кор кунӣ мақсад яъне чӣ хел вақте ки вай тура гуфт ки ӯ машиника ӯ тура мега ки мисол ма туда ин ҳафта пул таметим надод значит вай мошенника вай бовар кардан дар кор неста масъалаи дуюм ки масъалаи кадом принсипҳое дорӣ ки худқати мардум кор мекунӣ кадом коррода худат мисол мерай хуш мешавад кадом корҳои мардуме ки ҳастанд мисол хуш намешавад кадом соҳаош ма ин ҳами чиста корое ки ай сари худам гузаштагия кида чидагим мақсад яъне чӣ хел худ 15 рӯза бошам ма то ҳозир ҳамон пула мехоҳам бигирам мақсад ма 15 рӯз дар оҷа азоб кашидагим рӯзи коримон 700 рубли буд 2010 сол пас задаи неста миллати ӯзбекзабона 300 рубли гуфта буданд ва ё надод соҳиби ҳамунҷа кора дар ва ё 300 рубли да надода буд ва ё дар розӣ буданд дар 300 рубли мо сена зарижат кардем паҳат бари ҳамин сума надодам 700 рубли гуфт мақсад ман ина 15 рӯз 14 рӯз дар онҷа кор кардагим 20 сум мақсад вақте хел дар муроҷиат мекунам ин аввал воро мепурсӣ ки чӣ хешид мақсад кадом ҳолат шида намерай мисол будан ҳолатое ки муроҷиат карданд худшо дурӯғ мегуфтанд худ қапиди суҳбатшам ки касякои худшо ихали бисёра ихали як гам масъалаша ихали бениҳоят буд масъалае ки мақсад мо барои чӣ любой ка занг занан намерем барои ки занг мезананд ина як масъалаи оддиш мега ки ака ҷоша медонам мега мегум аниқ ҷои ҳамон одаме ки туда бояд пул тия ҷои ҳамуро медонӣ ҳо медонам мезанем мерем 300 километр мо дурем ай москва мақсад моро бояд фикри мора кунам моро ягон кас дастгирӣ намекунад ки мо мақсад ягон бойбача моро дастгирӣ намекунад ки мо аксаи худмон ҳамаша бикунем бизанем бирем мақсад корои вайёро буд кунем чиста моро бояд бифаҳмад ана мезанем мерем мега акайна инҷа да кор кардагим мегум канича ҳамон одаме ки дад кардагим мега вай я намедонам да куҷоя номероша медонам охе бародар ту моро гуфти ку ба телефон ки ту медонӣ да куҷоя мақсад мо задем омадем ин қадар раи дур не мега ака ма гуфтам ки ҷоша медонам ҷои кор кардагим охе аи дар девол пул гирифта нашава аи мақсад ҷои корут хай хо харасо кор карди маладе коля дар ҳақиқат брат анаку я моментае ки мисоли гап мо ҳамон медонем вақти як кор мекунем ба мақсаде ки ягон тим пул кор кунем правильно ҳамин ситуация абдурозиқу барона ма ҳам гуфтам мисоли гап асосӣ проблемаш
пулай мисоли Конечно, конечно. движение там сума брат хона хтам зиндаги дори Конечно, конечно. бензин дора ту Ма 6 фарзанд дорум бача. 6 чанд зан дори 2 зан дорум. красавчик 6 фарзанд ҳозираш 2 зан правильно ҳозираш суннати пайғамбар чанда 4 та 4 та. 4 та О. ҳа 4 та мегири охи 4 та. парвардигор агар дар тақдир мо боша ҳамин чиз мебинем да мисоли Тамом. ҳозираш да чанд та дорим? Ният дорӣ? 1 та. 1 та. зан о я зан ҳамин любои касам дора я зан як гудан. ситуация кози ки мо дорем мо духтарои тоҷика бояд ҳамамон бояд ҳам бо духтарои тоҷика ҷамъ кинем гирем бачаҳои тоҷик лахрам проблема мисоли ка ма гуфтам дар бораи ҳамин чиз случайно савол надорӣ дар бораи ҳамин духтарои тоҷик? савол боша ман мехоҳам бенем. сари ма қариб ҳамин чиз кал шудагай брат дори саректан кал шидестам уже кал шидеси о ҳамин чиз ари ҳамин чиз о я савол ҳамин бораи ҳамин духтаро битем ман ҷавоб битем. чӣ савол дим брат чӣ фикр дорӣ ман дар бораи ҳамин духтарои тоҷик гуфтанем ки аввалаш ҳамин чӣ коре намеша набиёянд москва ҳамин чӣ коре намеша ҳамин ҳеҷ кана мембара гуштаги дорам чӣ тарсидагӣ кадомиш да ҳаминҷа пайдо шуда мекунам جا آیت‌ها سرش در سر زمین ها همیشه در درون او میگه تو دروغ میکنی ҳамин чӣ коре намеша набиёянд якумиш москва ё ки омадан бо шавҳарошон биёянд ё ки омадан шавҳари ҳалоли ҳамун худаш кати биёя дуюмаш сеюмаш омад шавҳар накунад дар ҳамин ҷо иҷа ҷои шавҳархона нест иҷа ягон мақсад ҳақиқати гап да дар душанбе мисол дар кӯчаҳо мерай фоҳишахонаҳо ки шудагиянд аки мо ваёша вообще подожди худоз гуфтаеса ки наёянд мисол вай наё уҷа гишна падар надора ака надора додар надора дар иҷо кор мекуна вай чӣ кор мекуна 15 сомон да кор куна мерава пеши ӯ бизнесмен файродш мекуна мега иҷа биё брай мисакунӣ иҷа да миёя коркунӣ ё ки дигар ҷо мерава кор мекуна вазъияти сарзамин ҳоз даря вазъияте ҳаста ки наметавона ҳама дар уҷо зиндагиша пеш бирова мақсад ваё маҷбуранд биёянд вақте ки миёянд мисол ҳамира хуб намешавад ки мисол муроҷиат хубтар барои бачаҳои тоҷик боша ки корхонаҳои калоне бикушоянд ё ки ҷамъ шаванд бикунанд ё дар тоҷикистон мисол шароите муҳайё кунанд ё ки дар иҷа касое ки мекунанд як димш мисол имрӯз замон мисол асри 21 бисёри духтаро ки ҳозир мебинем мегӯянд ки ма мисол кор набошам ман тоҷик нестам мо агиҷо фарқ кунем духтари тоҷика ай духтаре ки аллакай вай ба тоҷикӣ ба мисол дини ба миллат кор надора ва ҷудо шудагиай тикток инстаграм сингапураи дигар ва любой миллат қатиш таври рафтааст агиҷо мо меёра фарқ карда бихонем ина як гапот мегумозӣ бародар аввал худда мақсад ин ҳамин чӣ хеле ки дар бораи ҳамин духтаро гуфтаисти ки дар уҷа фоҳишагӣ мекунанд мисол чем фоҳиша чи ай маҷбурира дар уҷа фоҳишагӣ мекунанд чем ай фоҳишагира биёянд аку фарқият чӣ будае ки дар уҷа фоҳишагӣ мекарданд дар ҷамъа омаданд бенико қатӣ кардон мехоҳ мерафтанд дар бораи медонӣ чанд ҳазор одам гап зеста шояд дар бораи чанд ҳазор одам гап зеста ки боз тамоми духтарои ки омадагиянд россия баъди гапи ту бест бародар иҷа як гапи дигае ки ман гуфтагим ки бо мегум як бор гуфтум ина бо мегум метавони видеояро там як минут брат ман туғри гуфтагим худат мумкин нафаҳмидӣ мақсади гап ман омадан марҳамат биёянд кор биёянд братан шавҳаркунӣ набиёянд мақсади гапи ман ҳамиди братан акаш хабардор надора паҳат шу кардагиай оташ намедона шу кардагиай фаҳмиди братан айрӯи дин падарша бояд хабардор кунад хай бачаҳои худмо фребиш мекунанд бисёр дигар миллатҳо дам шавҳар биромадагианд худо медонам бисмиллоҳирраҳмонирраҳим имина ман ҳамо духтарое ки мегум паҳато номи ҳамин тоҷики моро пас мекунанд номи духтарои моро пас мекунанд ҳаваё да дахл дорад примерно ҳам байне ки хел гуфтаиса дар бораи мисол духтарои ки меоянд чанд фоизшон хеле безеб мегарданд чанд фоизш хуб барое ки духтаро бисёр меоянд барои намосихчон канали ман рости гап 95% ҳама мардакай метавонӣ аналитика да будурӯи тамошо кунӣ ҳама мардакоянд мақсад нестай занак худо ба шукр як 5% занак мара алоқа мекунад мисол як 2% кати ман гап мезанам дар ҳамин темаҳо ҳамашона кидат кардагианд бисмиллоҳирраҳмонирраҳим паспортошона мегиранд духтароро бисёрша ғам метаҳанд айби духтаро айбнеки бисмиллоҳирраҳмонирраҳим айби хучона мера иш дашу мекунад ва иш дашу мекунад иш дау шу мекунад оқибат азоб мекашад
паспорт шамагира ба иш пули гостиница те пули бате ишо мекунанд як ден ё қарздор мебуранд байни ё ранги саги пишак ҷанг ҷанҷол карда мегарданд. барои чӣ хуршед кола ҳар кас барои чӣ маҳз духтари тоҷик омада дар ана ҳамин дар ҳамин ситуатсия задагиам барои чӣ айби кия айби мардои тоҷик барои чӣ ки мо хеш табори худро нигоҳ намекунем ин ҳамҷаз муроҷиат мекунем ба мардакои тоҷик хеш табортон нигоҳ мекунем духтари амактон духтари холатон дар куҷоянд агар ҳар як тоҷик ҳар як мардак просто хеш таборш я занг зана ҳамин ҳози телефон я занг дар куҷоянд духтаро мисолига чӣ кор кардестиям номуси мо анохи бачаҳо мо накунем ҳеч кам намекунем ба естественно ани бародар мо мисолига дар хел ситуатсия ҳар рӯз меғалта бечора ина хуршед номусш мебардорам ман номус мебардорам то что коля мега 100% мисол бисёр дидам да хеле ки мисол меоянд аяму бигем ки 100% 5-10% ам хеле ҳастанд меоянд чун ба ҳар раҳ меравам вақте ки мешини саволшо метиҳанд мисол хак дигар бачо мешинанд саволшо метиҳанд то охира мефаҳманд ки ай бихирчонай меоянд ягон ситуатсия намедорӣ хеле ҳаст бисёрш ай бихирчон ки мо фикр мекунем ки модари тоҷик бисёр дидам да модари тоҷик лихтарои тоҷик дидем ки омадан кор кардан солош қатӣ бисёр бачаҳои тоҷик дар нигоҳ карда хубтар фарзандошона тарбия карда истоданд хубтар фарзандошона нигоҳ карда барои пулои хуб роӣ кардан кор кардастанд барои ояндаи миллат гуфтам мо мақсад чиё симиёе ки мекунанд мисол дар бораи ҳар чӣ гап мезананд ине барои ояндаи ҳақиқии миллат мисол кор мекунанд модари тоҷик имрӯз барои ҳамин дар ин масъала барои чӣ ман савол додам ки аниқтар шавда одамо босир аз коляра нагӯянд ки ту духтари тоҷик аскар барои ҳамон мехостам ки мисол аниқ шавад чӣ кунам да хати суҳбат яъне касе чизе мега ба худо бига ка ман ҳамин ҳақиқати гапа мехоҳам дар любой ҷогу мақсад ман барои духтарора пас задан нестам бисмиллоҳи раҳмони раҳим мехоҳам ҳақиқати гапа гап занам ки омаден сарактон хам айдами кортон шавен мақсад бо ки рафтен бо иншаллоҳ бо қай вақт ёфтен шавара мекунен иншаллоҳ ё ки шавара мекунен я бало як илоҷ кунен шиносен ақалам донен кия мегирен чия мегирен як дастойни бачаҳако бисёрам бигирен ҳамин шар нест ҳамин касе ки ҳамин шумо гирифтанишед бигирен шуна бояд ҳай мо кор надорем мо ваъдаҳои дурӯғи ҳар касда бовар накунен мақсад бисёр ай бихтаи духтаро бо мегум ин гапам бисёр хуб кола айма мен бурем камтар ҳамин личности баче да ба фикри ҳамира бутони бир парто бапса личности бад бисёр шуда ҳамин ба фикри маро чикиёл ба мегам бля нахо мардакош инан ғайбати занакора кунанд бля шағолус бисёр ай хунасо бана 5000-6000 одам штаги гап дар шағолине гап дар оне ки проблемаи ҷомеа дар чист занҳои тоҷик нангу номуси моянд бародар бовар ки ҳар я эфири да мешинем мегум хитоба кардам худо хай бас бидагис нахо 120,000 одам подписчик дорем ана бигзор 20,000шам нахо нашнава 20,000 ятаги дутаги хеш дора 60,000-90,000 одам мефаҳма ки ҳам мардак сухан кард ки накунен ҳамин кора накунен охи бас чӣ гапа шукни омадаген охи канса бахайр ма фикр мекунам коля ҳози ниҳоят популярни шудаги видео 100,000 500 то миллионҳои просмотр мегирад чӣ хел ҳамин идея дар сари ту омад ту сёмкакунӣ сар кардӣ рости гап бародар барои чӣ савол додам ба чӣ медонам ки барои бачаҳои кӯча барои проблемае ки ту мери мисоли гап ана ҳал мекунӣ и кор камтар не то что как бы западло как бы да там и кор вообще съемка карданаш дуруст нест я хел штат мекунам. Куда надо сходить? На второй этаж сходить. Какой второй этаж? Вот тут, твой... блядь, столько домов, ты тоже говоришь. Смотри, он твой родственник? Вот этот человек, он мой племянник. Она, я хело штат мекунам натури, леки ҳози ҳамин бачаҳои учаам мара бачаҳои кӯчаам правильно фаҳмидагиан ки мо чиста ҳамин шағоле ки дар ҳақиқат дар словаи мардакиш ҷавоб намега ку мисол мо мерем аввал хиёл мекунӣ сразу видео мекунем дар ютуб мепартем не бародар ихали гӯем рӯзаш дар 100 видео мекунем ҳамаша мо удалид мекунем ихали мақсад чиста мерем бародар мешинем мефаҳмонем парука мекунам мега херӯз дамети мега фаҳмиди хай видео да открита ҳаста ёхи ждат мекунӣ я моҳ мегзара видеоша мепартоша мега бародар ҳамитара смушад намекуна ҳамин кори ки ту ваъда кардаги хай ина бигзор ман бачаи кӯчаем ту ҳамира ваъда кардӣ ку хай ина пула метиҳем ина видеоя усу монде мақсад
Там шумо ваъда кардӣ надодӣ, хай ки теохи казлид низападлоки боша бояд ин кора кунӣ агар не. 100%. мо намегирем ки ҳамун рӯз гирем партоем. Худшон мега ака ямо вақте, ака я ҳафта вақте, ямо мегзара, 2 моҳ мегзара, ба худо қасам, ба ин қасам, ба вай қасам, тамоми намуди қасама мехӯра, в конце мебияд кидатат мекунад. Хай вай кия яки бо ай пишти вай бо чихе бо ки гап мезана ай пишти халод. Ман аввали интервюда гуфтам Комрон ки сафи тубори бачаҳо зиёдшаванд, накам аз 10, 15, 20 кас. Бениҳоят зиёдтар ба номи худо ман приветствовать мекунам бародарое ки номшона намегирем, худшон медонанд, қатъи мо салом алейкам. Як бор дигар ҳамаи бачаҳои кӯчада салом алейки хидмат мерасонам. Бачаҳои зиндонам худованд бисёраш айрӯи духтаро шитагия бисмиллаҳи роҳмони роҳим қасам мехӯрам. Насиҳат кардагия ку рафтагия, я насиҳат кардагия на ками кора рафтагия, фаҳмидӣ? Худованд раҳо ёванд. Чӣ гуфтанем шероина? Мақсад бас ҳайда ҳами кору насав бара. Накунан бояд ки да тоҷики хидмона. Бениҳоят мардум кор кардеста, бе видео публично накардеста. Аммо медонанда ин чӣ темая, ин чӣ қинда, ин чӣ хел мушкила ин кор. Безор шудагия хелиш ай рафтан, ай занг задан, аз телефонура намебардоранд. Ҳамаи бачаҳои кӯча медонанд ин чӣ кора, ин чӣ гапа. Ҳамаш розӣ нестанд ай хеле ки мақсад чӣ дар кора як каса кидат карданд. Фаҳмидӣ бачаҳо? Бениҳоят гапи дуруст гуфтӣ бародарҷон. Тамоми бародарое ки ҳам дар зиндонанд, бачаҳо ки умуман дастойнианд. Бениҳоят бисёраш дастойнианд, бисёр номуси миллати моанд ва 100% бародарҷон, 100% намго номуси миллати моанд. Ана Коля, ту медонӣ ки мисоли гап коре ки ту ҳозир кардести, мисоли гап инами палаҷани ки ту рафтести, ояндаш камай брат. Агар бар кадом масъала, агар ту ҳозир мисоли гап 10 дигар шогирд кунӣ, якта вай созӣ, офис кушоӣ, мисоли гап полни юридически кунӣ ҳамин корро беҳтар нест. Беҳбудӣ барои ту мешавад, беҳбудӣ барои ватан, беҳбудӣ барои миллат мешавад. Бесто, не, ин хеле беҳтар нест, братан, барои чӣ? Мақсад ҳамин гапе ки якум гуфти, ҳамин чӣ бурад, ҳаминро як бор дигар бугу. Юридически, яъне ки мисоли гап не, аввал як чӣ дигар гуфти ку? коре ки мисоли ки ҳозир ту кардести, оқибаташ чия гуфтӣ? оянда мисоли гап надора. Бештана ку? Мене барои чӣ? Бестана ку. Не бест охи, инҷа гапай бародарҷон. Вақте ки гуфтӣ ки бародар мақсад ҳамин коре ки ту кардести оянда надора. Ба маъное ки буксават мекунӣ бад. Мо мақсад буксават мекунӣ. Охи чӣ хеле ки мегӯянд мо мусулмонем ку алҳамдулилло. Пешбинӣ дуруст нестай ку братан. Ту аги ҷо медонӣ ман оянда дорум ё надорум. Иш да дасти парвардигорай ку братан. Бес мардак ҳама одамае ки мемона ҳамин видео. Конечно брат, мемонам. 100% мон. Ягон ҷои хатогӣ нест. 100%. Чӣ гуфтам мақсади гап ман нафаҳмидӣ Коля. Ман мехоҳам ки ту расширят шавӣ. Ман мефаҳмам ки наги ту бори 10 та 15 та 20 та боша. Ман бо ҳоли видео мекунам. Ман намехоҳам расширят шудан. Идея личный мехоҳӣ бошад. И личный видеои худам да мебурам, канали худам да мегӯм. Барои чӣ? Барои чӣ ки бениҳоят ҳастанд шалақое ки яхе одамо мегӯянд ака занг мезанем намебардоре, чида намебардоре ака. Ҳастанд шалақое ки занг мезананд ба номи худо як гапое мегӯям братан ку. На да мусулмонӣ равоя, на да кофирӣ. Бигзор ҳақоратҳои ман дар любое ҷоям фаҳме, ман пешакӣ мегӯм, ман лично касаем исти ягон нафар намехоҳам задиват кардан, ҳақорат кардан намехоҳам. Лично мегӯм ки кадом шахсе ки манро ҳақорат мекунад, ман тамоми намуди семияш ҳақорат мекунам. Вақте ки лично семияи манро ҳақорат мекунад, як кас касаем исти ман ягон гапи лични мегӯм. А так дигаро дар ягон хел гапи лични гуфтанӣ нестем бародарҷоно. Куҷое бошен, саломат бошен. Мақсади гап дар сари вай мерава бародарҷон ки официально ин корора кардан намехоҳам, барои чӣ ки ман самси бехазан гуфтем гапо. 100% гапу дуруст. Мақсади маънӯи гапи ман все равно Коляҷон ту нафаҳмидӣ. Ман беҳбудии тура мехоҳам ва беҳбудии миллати тоҷика мехоҳам. Барои миллат хизмат кардӣ. Қабул, бест, барои миллат хизмат кардӣ. Ниҳоят якравӣ брат. Не, бест, барои ман фаҳмидам, ба худо бест ман мегӯям. Ман мехоҳам ки ту развиватся шавӣ. Фаҳмидам, ман халқи мо бори қинтарин одам нестае ки кор карда шава. Фаҳмидӣ? Бисмиллаҳи роҳмони роҳим опять же бо гуфтестам даки 400,000 бачам маро я РВП гирифтан, я юрист, я калазар да, ё ягон шағол да метиҳан 400,000.
мардами дастоин истодаги шерои нар истодаги бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим занг мезананд мегӯяд ака авай кидат кадаги мегӯем 5-10 парто хай мо ҳам раҳпулӣ дорем мо ҳам зиндагӣ дорем занем ба номи худо мега надорум братан 400,000 ёфта додаги айда ки ин кадом будам 6-7 моҳ 1 сол айдумш гашта сай намеёвам я масъала дига ака аҳамият додаги ки фақат вақте ки проблема меғалта баъд ёд мекунад пешай проблема барои чи ин минат хушем дар кори дига баба ин минат ин минат нест братан бес як гапи дига ёрдам кунӣ хантон мақсад дигар гап гуфтад не ҳами гапи ҳами акада бес як гапи дига айда ин минат дар гапи ҳами ака харашо минат нест бес ту меги мината ин минат нест кора буд мекунем ака ягон бор ҳамон чизак намезанам сози ака хуб редка агар бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим ай 100% 1% ё 2% занг назанад 98% занг намезанад намега ки ака сози буд моментое ки ба номи худо занг задагем 100,000 90,000 алло здорово ваня хай пули вая те ухи братан те чӣ пули ҳама ба телефон алшдаги телефонои моя чор несписмонаги фарида рафтаги короче бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим чӣ дуруға гуфтам барои чӣ мегӯфтам мисоли гап вақти карантин бояд даст карантин одамҳо думадан баҷоштан остров рафтан кӯ рафтан бунки рафтан мо бошем наоборот бурмадем мисоли гап мардумро тақсим кардем натарсинем ки мисоли гап коронавирус мешавем мемирем воима бояди ҳама ҳаст ридагӣ будия барбар мо реально бурмадагӣ будем ай ҷони хумо мисоли гап чӣ хелае медонистем ки кори мо савобае баъд менене мана ҳама медонам ман менене ман ҳамея ки мо ҳар як тоҷик бояд нункари миллати тоҷик шава нункар маънуш медонӣ чи хизматгори миллати тоҷик то оне ки ҳар як тоҷик фикр кунад ки ман лидерум ин гапат хатоя ҳеҷ ка хизматгор ҳеҷ ка набояд боша бародар ҳақиқати гап да мардак бурӣ барои чӣ гӯ барои чӣ хайнам ту да хиш мебия соати 3 шав занг зана мардак бурӣ телефонро мекишем брат бача телефона барои чӣ 100 проблема братан 100 бародари дига занг мезанад шар нест айруя соати 3 да чӣ дар кора одама беспокоит кардам ё ки 7 саҳар да чӣ дар кора ё ки 5 саҳар да бигзор ман бедорум ё ки ман соати 1 шав агар ватсап дорум бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим хондани 1 шав да занг сар мешавад хабат худ путя вибрат кадаги ту брат охи ман путе гуфтагим ки вибрат кадаги нест вибрат кадаги баъд якум баъд дим ман барои чӣ гуфтам ки мехоҳам ки ту расшират кунӣ 10-15 кас харасо бест ман я савол туда ҳамин рай ки худам вибрат кадагим ҳақ дорум бо худам сабират кунам ҳамина конечно ман мегӯфтам офис гири мисоли я ман бояд худам гири 10 кас 15 кас шаем ку мисоли га баналбат кор кунӣ мисоли га гарачи линияда ҳама вақт баналбат боша бениҳоят бисёрам бачаҳои кӯчае ки дар ҳақиқат шери наранд кор мекунанд аммо ҳам уже дилгир шудагиам ба номи худо уже намефорачонам хали одамо бояд якдигариро фаҳме бояд чем ҳечи нагирифтана падагред кунем бачаҳои кӯчаро даруназ гиред кунем ягон ҷои западлуш нест ба номи аллоҳ намегире мардум шукр куне бисмиллаҳир-раҳмонир ҳоз нигоҳ ки як кас мехезад пиштамон меравад ягон гап мешава мисол мезанад як ҷанг мешава ягон чӣ мешава мебаранд маҳкам бисёр одаморо бурда маҳкам кардагиам на падарша нигаҳ мекунанд на модарша нигаҳ мекунанд уеш ки мисол дору фурӯхта шиша уш қатимо кор надорам ё ки уш ки худш хеста хулиганӣ ка ягон кас зада ёхад не яъне ки мисол мехеза мерава барои номуси миллат барои номуси як бародар мега мерава уҷада меститра уҷам встречат мекунам уҷам просто так не меҳмонӣ намекунам ки ака биё метарсем ман пула битем уҷам меои аввал чӣ хелид мекунам конечно беҳтарин савол додӣ ҳозир на худо нишона теостра ягон парвардигор мегам аҳи кор нашаваю мабодо рафтина қабидано турмат кардам 6 фарзанди 2 зани ту чӣ мешава бад да аллоҳ масифонам братан барои чӣ ки дига ягон бихид неста боварии комил дорум бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим ягон кас ҳам пайдо намешава мумкин ки ёрдам кунад барои чӣ ки ҳама айдами зиндагии худшае братан ман ҳамин ҷоҳоро фикр мекунам худо бояд мардумо бояд далилнавидни боша комронҷон барои чӣ братан бояд ду таста адвокат бояд дошта хелакия одамое буд нешид рафт ҳамон ҳеҷ ҳама фаромӯш кард ба худ ҳамин хелая 1 сол 2 сол ҳама фаромӯш мекунам барои мо бояд мардуми доно шавем адвокат мисоли гап одамои доно гирди атроф мунаввай кунанд ҳар як қадами монем мо бояд чӣ кара фикра кор кунем мисоли гап дар чорчӯбаи ҳам қонун бошам проблема нашава монда пага охиқа чорчӯбаи қонун кадом қонун надидӣ ки дар ҳамин шаҳрвандо ёрдам кардагиам ин як савол
بهترین سوال دادیم آدم برای ما اول برنامه میگم که برای همین میخوام که یک اوفیس کشویی 10 تا 15 تا بچه جمع کنی همتون آدم میکو اورا کلا کنی اولی گیرن بچه هر کاری بود میکنن جولیگ میگیرن هر کاری بود میکنن اهم پاسیم تو گیرین هر کاری بود میکنن بسم الله الرحمن الرحیم بدم بچه‌ای که شروع نر در حقیقت گپشو ندارم فتن اکا خیلی خیلی دم اخونا بدم برادرای که 100,000 گرفتیم دادیم 90 چند هزار گرفتیم دادیم با یک گمی دیلی خواهم نیخواهم 10,000 13,000 سوم دادم شرطمان نکردی خودشون با یگون خشم چیستا برادرونه خیلی بچه‌ای اوچا میگم значит رنگی اکا خیال میکنم فکر میکنم رنگی رادنوی ما میرم فکر میکنم فهمیدی بود مومنتایی که بسم الله الرحمن الرحیم یک جان جلوش نگیم یک کروش نگه این پروست اینا این مردم نگاوزنی خیلی کاسکا خیال میکنم کلا اینه مردک شعری نری توجیه بدگه حقیقتا هم ده تو بودی شعر بچه ها ما فکر میکنم که میگن که مثل گفت شعرهای اینا را مثل گفت خطر نکنه که شغال آمده دولت شما را نگیرن ملت شما را نگیرن بایگری شما را نگیرن تو بودی شعر نر هم وقت باشین باید برات نشد احمد شما شد چی میدونی چی گفتم میتونی راستی گفت بسم الله الرحمن الرحیم این همین از اون رحمت برای پدرکت برات با خدا قسم درباره همین برادر کسی باشه سلامت باشی برات والله یگون چی نمیدونم با نام خدا قسم چی دروغ گم با نام الله حقیقت گام میذارم برات با نام الله یگون چی نمیدونم برای همین برادر یک تا ویدیو ادینا برای تو میکنم روی میکنم بعد قبول اگر ما از نقل کنیم تا یک برنامه کلمش اساسی کارش میگم که برای دولتی که امروز ما داریم تاجیکان مثلا که بعد سال 90 تو 90 میدن چی گفت ما براتان یک گپ میگم لکی پیشکی یا مردو بار همین فهمیدگیم نمیشه щоб مردم دیگه فکر نکنه که نمیشه بیاد که ندونی در اینترنت یارو یا مردو بار ویدیو شدیدگیم کاروچی بسم الله الرحمن الرحیم قسم میخورم هم خیلی یک مردو بار در رولک دیدگیم این شیشه رفتگی اگم برنامه یامین ویدیو که 30 سکند زیاد دیده باشم چیزی میگو انا بعد گذروندگیم نه اینترس کردگیم برای خودم همین ایمینا همین کانال افغانستان یا که همین برای چی که یک خشقالای بدنش نگاه پوز زده بودن و گفتم بیا لوچ ما دام جان اینترس دارم بخدم وطن خدمت دارم خیلی 100% خدا باشه که خداوند طلب میکنم در زندگی ما کاری خدمت پیش برده استم ما کاری خدمت مسئولم تمام نیوکو تو با خودت سوال نداری برای چی در افغانستان تاجیکی گام میزنن در ازبکستان برادر ما سمرقند بخارا تاجیک گام میزنن برای چی ما هم یک ملتیم این بردک زندگی کردگی در افغانستان یعنی که خراسان میگیم ما انا اومدگی از دهبیلی سمرقند یعنی که تاجیک بود تاجیک اصیل دیگه و وقتی در تاجیکستان جنگ بود تاجیک میکش این گفت بچه‌ها بس کنیش ما چیکار کردیم اون چی دولتی که شما دارین این میوه تاجیکان هیچ چیز باید شما مقدس دونین صلح آورده تاجیکستان یک دویمش 3 میلیون تاجیک وقتی که جنگ بود قبول کرده در افغانستان که سال 90 گشنگی بود بردکا اینونی ابینونی گشنگی مردگی نیستن بردک نان دودگیه ماشاءالله با یک 100,000 نه 2 میلیون تاجیکا خوش باول بود برادر بعد این هم مردک بود که در مثل گفت برای لوبوی لیدری پریمیر هستن این سال 2000 کشتن هر شد برادر من لیستم برای مردک خوکسور بودگیش وارتش میکنم گفتم خوکسور نه زنده میکرد فهمیدی نمی خوکسور بیسوم تا بخدا خدا هم آدم خوکسور بیسوم ما فکر میکنم نمش ابدی میمونه ان شاء الله کلا جون درباره خود کم تر نخ برای چی محض نامی کلا تاجیک لقب گرفتی و از گوجوی تاجیکستانی و برای چی رنگ نمود رنگ تاجیکای انا اینجا شراس گفتی رنگی تاجیکایم تاجیکی نستایش من با اون گفت نمیتی گفت ناتونی با خدا خدا چند با اون میگو فقط هم تاجیکی نستایش تی میگم میخندم که خدا تو بگه یا مایم در تاجیکستانی کلام کارو چی گفتن این برات انجام تو بگه نه خدا شهری سورم برات اکنون قشلقش قشلق گلداره ماشاءالله دره الموسی میگن همونجا در کلامش داریم مکتبی در چنگام رفتیم خوندگیم خیار و برادر داریم همشون دوی سلام میگیم هم سینفوی خوب داریم توزی را در علاقه برادرای که در مکتب خونده بودیم اکو و کلونو یان توزی را علاقه داریم مقصد همشری بیماردم من پدرم از قطارکوی سرای قشلق اسکیچ میدونم بخجم
برای همین قامت مگن نمی‌آمدم. یا دیدی کار داشتم بچه‌ها. این ساعت چند سه چهار ساعت راه داریم بو. انا همونجا در بابای رستگی همونجا در کار و فعالیت خوندیم همونجا. بعد ای سال 2009 اومدیم کاروچی مسکو چیرکی اومدیم 2008 تو بکدم خدا. این کار کردیم برای همینجا شما خون مخفی مونه 89 هفته نه همین نمیخوام 88 یک زنگ میزنه یک زنگ میزنه دودا یک زنگ میزنه تقوی همین اینترست هایی که بچیبت شبیه بخدا او تقوی جمله گو ها تقوی میگه یا بچه یک زنگ ها تقوی میگه علاقه بچه شیرینه گفتم ها تقوی میگو میخوام ماشاءالله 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 کلا دما یکم سوال داری؟ نه بچه خرسان شدم که همه هستن بچه هایی که مقصد ای دلیبوی جامعه را نمیتونجی که همه گیره این یک فکر میکنم یک از دونه که توجیکستان هستن دا خیلی توبه کردم خدا این شهر نیست تو زوری تو چکوره هم یا جورفتی یا برنامه هم باتن تا تعریف کردی یک کس میگه با فکرم هم خیلی جای زور همیشه همین سمرقند دلیبوی جامعه همه دونه سمرقند بسم الله نمونه که ما مردم ازبکستان اکیم چی پرنیمت میکنیم حتی ازبکستان نه جوی داره توبه کردم خیلی خیلی درفتگی بخیر برای همین چی گفتن این بچه ها چه همین کی جوی نرفته تاجیکستان با پیش گوی همین فکر میکنم شما همین فرزند خوکسوری همون ملت تمام این همین خیلی فکر میکنم نیک ما هم وقت تاجیکان هم با پیش هم میگیم برد خیلی تاجیکان با پیش خیلی هم چیزی کردن رو من بخدا گفتن میگیم گفت نیست کلت شیرینی برد در حقیقتا هم مرادیس خاندتان آفرین چند سوال داری برادر تو سر سوال ده جواب دادن من تمام برد یه سوال ندارم برد با بیار یا اون پوره یا اون افسان تا بگه خورشید هم باید فراد که اگه خورشید بیا اگه خودت چکاره ای بیا یاد سوال تا یکم سوال هیچ نخوردی برد برد گره نیسیرم گفتم که خیلی اگر مضمون زند باشه مایلش همین دعوت از بیام اونجا زب شد از بیام مرد اگه کمینات کرد اگر دیگه خطاب بکشی اگه اون سیوگا نمیکنم. Всех приветствую, друзья, ассаламу алейкум. Рады сообщить вам, что теперь телефоны вы можете купить в центрах Мосмобайл. И не имеет значения, где вы, в России или в странах СНГ. Телефоны мы вам доставим. Друзья, мы вас всех ждем в Мосмобайле.